салому алайкум бародари азиз, ҳама каса хушомадед дар канали Точ Такси и дар канали Мирали ТВ. бародари азиз, ҳама каса бародар дастгирӣ мекунем, подписатсия ҳама тарафа дастгириш мекунем. метро Теоплистан 4 этаж Азия Ҳиҷома. бародари азиз, меоем дар хизмати бародармон. тамоми намуди қароно, тамоми намуди боро, доставка ба тамоми угли Россияра мешавад. бародари азиз, хуб мениксидин барои фарбӣ кардан, барои хароб кардан, 4 интими барои жилудка, 4 интими тоза шавад. бародари азиз, метавонед ки муроҷиат кунед, доставка ро мекунед. барои мардонагӣ бахват кардан, барои ҳамхобагӣ зиёд кардан хела доруҳо ҳастанд. хулосаи калом барои бефарзанду ҳастанд, доруҳое ки мехӯрад барои ина синол. хулосаи калом ки ҳамаш ҳастанд. мақсад чизе ки дар кортона иншалло заказ ке ина номро, ина адресо Теоплистан. биёед бародари азиз, бародармон дар хизмате ҳама тарафа. кадоме ки ҳиҷома меояд, ҷои мо Теоплистан 4 этаж 2500 рубл буд ҳаст, амхи мемонад. бародари азиз, меояд бародари азиз, ҳиҷома мекунед, қуръонтон падарка мекунанд. агар ки қуръон дар хонатон дошта боше, номтона дар мақсад ки озмон менависанд. данги чиқале ки бобоҷон 88 каса 8 туғри кард, як айти бародари азиз ҳаҷ мера хонаи худо зиёрат мекунед иншалло. хуб ака чӣ гуфтанем ки марҳамат биёед видеои бародара дар ахири видео мемонем. массаж, ҳиҷома, пиҷома ҳама каса дастгирӣ мекунем. Азия Ҳиҷома, Мирали ТВ медуроем, подписатсия ҳама тарафа дастгириш мекунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони азиз, иншоалло хуб ҳастед. бародарони гиромӣ, чӣ қадр ки мебинем, мо дар метрои Теоплистан қарор дорем, 4 этажа. биёед иншоалло ина бародаронмон меҳмон шуданд. ҳиҷома аст. ҳиҷома чӣ қадр бародарони азиз? фитабочка ба фитабочка 3 намбастаҷа баъди массаж банка мезанед, хун мегирем. ҳар касе ки ҳамин ҷои мо ҳиҷома меяд, айс пас як китоби Қуръон тӯҳфа карда мешавад. агар бо як Қуръон дорум номнавис мешавад, хонаи худо рафтанда. биёед иншоалло номро дар рӯи экран дар хизматем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. дороҳои табобатӣ барои ҳар яки мову шумо: самюан барои фарбеҳ шудан, равғани сиёҳдона, эпимедиум наяпаста барои простатит, миноксидил барои ғафз кардани риш, масла хилби барои дарди гурдаҳо, капсулаи сиёҳдона барои тамоми дардҳо ва инчунин мағз барои зиёд кардани алоқа бо ҳамсари худ. маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред. бо нархҳои дастрас барои шумо. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия равон карда мешавад. барои шумо саломатии хуб хоҳонем.